ба Корея ба имзо расид. Ба кадом ихтисосу касбҳо афзалият медиҳад? Боз якда сухани дигар нависонда ҳами одами бадбахт. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Мо дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем барои омӯзиши забони кореягӣ, барои ба Корея сафар кардан. Хеле ки медонед, мо дар канали дигари видео кардем ва оиди визаша дастрас кардан мо ҳамаша фаҳмондем ва имрӯз барои кадом касбҳо чӣ корора донистан дар ҳамин мавзӯъш мефаҳмонем. Бо диққат гӯш кунед. Мавзӯи асосии имрӯза: омӯзиши забони кореягӣ ва касб барои кор дар Корея. Дар куҷо метавонанд бояд шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд? Дирӯз, яъне ки 31 октябр, ёддошти тафоҳум оиди ба кор фиристодани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Корея ба имзо расид. дар ин бора вазорати меҳнат барои ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда гуфт ки барои омӯзиши забони кореягӣ ва маҳорати касбӣ дар марказҳои худ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар шароит фароҳам овардааст ва хоҳишмандон метавонанд ба ин марказҳо муроҷиат кунанд. Хоҳишмандон метавонанд ба ин вазорат ва ё раёсату шуъбаҳои вазорат дар вилоятҳо муроҷиат намоянд. яъне ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ барои шаҳрвандон гуфт ки марказҳо дар ҳар шаҳру ноҳияҳо кушода шудаанд барои аз худ кардани забони кореягӣ ва ҳар нафаре ки мисол берун аз Душанбе дар ягон ҷо зиндагонӣ мекунад метавонад ки ба ҳамун ноҳияи худаш рафта муроҷиат кунад барои забони кореягиро аз худ кардан ва барои ба Корея сафар кардан. танҳо ба воситаи вазорати меҳнат шумо метавонед ки ба қайд гирифта ба Корея барои кору фаъолият мақсад муроҷиат бикунед. маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва филиалҳои он дар ҳама шаҳру навоён мебошад. маркази машварати омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ва бахшу шуъбаҳои хадамоти муҳоҷират. марказҳои муосири хизматрасонӣ ба муҳоҷирон дар шаҳри Бохтар, Хуҷанд ва ноҳияи Восе. маркази рушди малакаҳои касбӣ дар шаҳри Роғун ва ноҳияи Данғара. омӯзиши забони кореягӣ ва касбҳо барои онҳое ки расман бекоранду дар қайди шуъбаи оҷонсии шуғли аҳолӣ қарор доранд ройгон ба роҳ монда мешавад. омӯзиши забони кореягӣ ва касбҳое ки шумо пеш аз сафар мехоҳед ки интихоб кунед ё ки ягон чиза биомӯзед барои нафарҳое ки айни ҳол бекору фаъолият мебошанд ҳамаш ройгон пешкаш шудагӣ астед. аммо ҳоло дақиқ нест ки ҷониби Корея ба кадом ихтисосу касбҳо афзалият медиҳад ва талаботи бештар дорад. кадом ихтисосҳо ва кадом касбҳо дар кору фаъолият кардан ба кор мебиёяд. ҳозир аз ҷониби Корея ҳеҷ чиз гуфта шудагӣ нестад, вале аллакай шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки аз ҳозир забон омӯхта омодагӣ бубинанд ва аз соли 2025 ба Корея сафар кунанд. ягон нафари шумо агар хоҳед ки барои аз нав кардани документотон границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамошон рӯи экран меброянд, одамои бовариноканд ва ба хоси худованд шуморо соҳу саломат бурда бо ба дари хонатона меоранд. Муҳаммад Раҳимов нависонда: салом акаи солимон. одамое ки чанд сол ҳамиҷаанд документ надорам. мешава ҳозир бикунам граница бирам. абрадам мемонанд будром ё чӣ кор кунам документома соз кунам. оилӣ қатъи ҳамиҷаем, кӯдакҳо мактаб мехонанд. ҳамаш документ доранд, худам надорам. аз ҳама роҳи хубаш агар ки мисол бе документ бигем мо сафар мекунем ба граница, ҳастай баъзе таксиҳое ки аз урдаи ҳамин кор мебуранд бо ӯ мақсад договор кунед ё ки документ ҳам карданӣ бошен. агар дар ҳолати ҳозир документ кардан мисол вақте ки шумо карден дигар зарур ва шарт нестае ки граница бигзаред. ҳозир ҳам мисол имконият доред ки документотона 100% бикунед. як нафар нависонда: салом акаи сорибон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд қай дигар вақт мондаe? нақша чанд фоиз шудагӣ бошад? дар умум ҳозир аниқ нестае ки чанд фоиза дар бар мегирад ва тамомшавиш охири моҳа, яъне ки 27 ноябр мебошад. як нафари дигар нависондае ки: салом алейкум ака. ман соли 2021 Москва меом мерам бе документ. номам дар чорни списка биромаде. дар Москваем рад. Тоҷикистон депор намекунам пешакӣ раҳмати калон. ҳозир ки бе документ бошен барои манфиати худтон барои дальши баъди моҳи феврал проблема нашидантон метавонед ки шумо ҳозир документ бикунед. документ ки кардем мисол моҳи феврала имконият аст ки шуморо депор накунанд. то моҳи феврал ҳам муҳлат додагиянд, бигем аз 5 феврал ҳамин чиз қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва баъд касе ки дар ҳамин чор списка ҳастай депортатсия кардана сар мекунад.
Як нафари дигар нависондаи салом акаи Соломон. Ма дворникам бо дастройка кор мекунам. Ҳичи гап надора, пешакӣ раҳмат. Ами документотон 100% боша. Ягон қонуна мақсад вайрон накунед, ягон нарушение накунед, ҳеҷ кас кордортон намешавад. Ғафоров нависондаи. Охи ай аввал ҳами хебат ку отпечатки мегиранд, сурат мегиранд. Боз якда сухани дигар нависондаи ҳами одами бадбахт. Аз аввал буд сурат гирифтан, отпечатки гирифтан, лекин ин хелае ки ҳозир аз моҳи декабр бо ҳамира строгитар мекунанд. Мисол касе ки бо роҳи ғайриқонунӣ ворид шуданӣ мешавад, ҷошро ҳамҷо дастгир мекунанд. Мисол метавонанд ки парвандаи ҷиноятӣ оғозш кунанд. Барои ғайриқонунӣ вориди Россия шуданд. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум. Ма 22 апрел 27 медорам. Мара хизмат мебаранд, пешакӣ раҳмат. 27 сола кишиден аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавем, бародари азиз. Як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Ман 2 фарзанд дорам. Хизмат мебаранд ё ин ки не? Нафароне ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Ҳамин рейди нелегал 2024 чӣ шид? Рафтесай ё ин ки не? Бале, рафтесай. Ҳозир амалиётҳо бар зидди муҳоҷироне ки мисол документ надоранд, ягон қонуншиканӣ кардагиянд, умуман муҳоҷироро рейд кардастанд ва мисол дар ҳолати ягон нарушанӣ доштан, қонуншиканӣ кардан, дастгир мекунанд, депортатсия мекунанд. Ва ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва қонуни кору фаъолият кунед, документотона 100% кунед ҳама вақт. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.